ҳаматон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародари мо шуморо аз нархонаи мошинбозари худ ҷамъ бохабар мезем. Ба канал обуна шавед ва лайк мондаро фаромӯш накунед. Рафтем бародаро. Ина бародаро мармат Opel Beshka. Соли 99, мотори 1.8. Мошин газ, бензин бародаро. Мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Ҳолатҳои балон диск мармат. Ҳолати салони мошин бародаро. Коробкаи механика, салонош лахта, ойнои сия. ина бародаро нарха бошад 58000 сом гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 885 67 ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро марҳамат Матис соли 2003 мотори 08 бародаро. Мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск марҳамат. 4 электропакет, коробкаш автомат, салонош кожа бародаро, пробегаш 22000. Ҳолати салони қафои мошин бародаро марҳамат. нархаш бародаро, нархаш 25000 сом, мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 78 67 ина бародаро агар ки мақсад шуд меъмин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро марҳамат Mercedes C4 соли 2000 мотори 2.4 бародаро. Мошин газ бензин дорад. Мошин газ бензин марҳамат. Ҳолати балон салони мошин бародаро. Коробкаш автомат, 4 электропакет, салонош лахта бародаро. Taj Avto. ина бародаро нарха бошад 95000 сом гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 кя 98 98 98 859 ина бародаро 98 859 0006 ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро марҳамат Opel Zafira соли 2004 мотори 1.8, мошин газ бензин дорад. барои мошинро абзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. ҳолати балон диск марҳамат. 4 электропакет, коробкаш механика бародаро, салонош латта, пробегаш 375000. ҳолати салони қафои мошин бародаро марҳамат. бародаро масъалаи документаш мо ҳаммо 31 декабр техосмотр тренировка тамом мешад. Тренировка техосмотр тамом мешад. Нархай бошад
87000 сом гуфтасем мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои мо 92 270 7024 набардор. Агар ки махсус шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародарам марҳамат Opel Caravan. Соли 2000 мотори 1.6 бензин бародар. Мошин як даст аст. Мошин озон мекунем, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск марҳамат. Ҳолати салони мошин бародар, дута электропакет. Коробка механика, салон ошлата, пробегаш 351000. Ҳолати салони қафои мошин бародар марҳамат. ина бародар нарха боша 65000 сом гуфтасем мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 738 15 15. Бародар агар махсус шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародар марҳамат Toyota Mark X соли 2011 мотори 2.4 бензин бародар мошин озон мекунем, хушро балон диск марҳамат. Дута дараш без ключои дасти бародар, 4 электропакет. Труб, коробка автомат, салонош. Лахти замшуд даст бародар. Старсо, монитор. нархай бароҷони ман нархаш 115000 сом гуфтам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 614 11 11. Я бародар агар ки мошин махсус шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад.